салом алейкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф Суров ҳастам дар хизмати шумо. имрӯз якшанбе ва ман қарор дорам дар мошинбозори душанбе беҳтарин мошино ҳастад дар видео гапа бисёр мекунем. максималан дастгирии шумо лайку рамонен, комментария бинависонен, фикротои нархи нави мошино ҳатман дар комментария бинависонен. ва спонсори канали мо Акаи Хуршед аст. мардума ба граниса бурда меёранд, одамои боварин ки мошинои камфор қати бисёри бордор рафтан омадан бе камбудия барои уҷраҳатотона туғрӣ кардан кӯмакшонанд мерасонанд. номрушон дар поёни видео аст, метавонед занг бизанед. ва иҷа дидестен, иҷа магазини Автолайф аст. барои тамоми наводи мошинои шуморо чихол, полик, аксессуар дорем. сифатҳои хуб бо нархҳои дастрас дар Автолайф. доставка ба тамоми шаҳрони Тоҷикистон барои подписчико бепул ай. ҳатман ба Автолайф биё. ина Кемрида бародарҷонози гардиш кардан, агар нахарам бояд хайбои насёнкаш мекунем, шумо бихаринеш. 2008 ай. Акаҷон ҳамин ясун минзу қимат бисудем неки мошин тоза. Ҳо. Ашо бабо. Я саду 2008 24 японка бародарҷоно. хоб бескучои досту дора. ина салонуш, монитори радноӣ, кондиционер, ҳама навош кор мекунад. як тоза кай мошинка. ягон камбуди меган надора. задни камера, партроник. ясоида мақбул меша. номеро карам имрӯз як мешидагиш мега 100 000 сомони, яъне ки ҳуҷҷат чизош тамом шудага. я салонуш. хоб 88 41 388 номеро яка. марамати нахунда илантра 2017 сола бародарҷоно. объёми 1.6 қати. ина хоби транзитаи учёт қимат карга 4 баллони нав дора. ана састанишам тоза ка бошинчара. ина салонуш, салон сиё. хоб пробегиш 93 000 пробег доштаем аги. автомат, хоб сверниёш латагирдаст. ин агар хафоам бинем. Америка. Ексастан швагда. 88 41 388 номеро яка. Я чанд та мега? 120 000 сомония мега бо савдо мешавад. марамати нахундаи Аванте бародарҷоно 2007 сол 1.6 моторуш. ҳамин чел швакагай. диско қати. салон шаг мегирем, салон шаг бинем. ина салон сиёс, каминку кӯжа, байнуш лата, 14 электропакет, пробегиш 241 000, автомат, мултирул, ҳама навош кор мекунад. лукам дора, кондиционер. ин агар хафо бинем. ира чанд фес авантира? Авантира 80 000 бо муомила. 80 000 мега бо муомила дора. номеро 88 41 388. аванте елантра кемрида комиши мақбул меша, метавонед занг бизанед. марамат хундаи Солярис бародарҷоно, солуш 2018 1.6 16 моторуш бензин.
нархиш 140,000 харидори конкрет набоша муомила мешава. Мега то 130 тара 4 баллони нав. Фақат мега масъла ҳалш кунӣ мекунакин дига агон кор надора. хуб автомат мултирул монитори радноӣ дора. на салон кожа леки тоза кай мошин чохӣ. баъд саларисо ҳам кам ай бисёри бавдоро мепурсидам. марамат ина мақбултон шавад. номери акара мемонам занг бизанем. ана харидори конкрет набошин муомила мешавад. Ага ай тараф ҳам бинем. номери телефон даста 906 98 52 52. марамат лексои RX 400 бародарҷоно гибрида солаш 2007 америка ҷама ҷо шахс шуба навор мегирам тамошо кунед ки состояние мошинча хушрӯй. ана 4 баллони нав ҳуҷҷат танировка утилизация то 2024 охирша мақсад дорай. хуб гукават каги катализаторош мега ҷоштай беҳад экономичниай расходчам камай. ина салонош молочный дар электропакет обогрев стенюр лифт так автомат монитори радноӣ. ина салонош лукам дора. яки беҳад состоянияш тоза ка мошинчаро. бинед 155,000 сомонии нархш бародарҷоно харидори конкрет набоша бо ягон чи муомила мешавад. ин як моторшам бинед. хуб номери телефон табгу ҳамоай чанд 915 61 53 53 занг бизанен хати бародар бо иншоалло ки муомилаи хуб мешавад. марамат ина мерседес сечка бародарҷоно 98 сол объёми диққати газа бензин евро 4 газ дора. хуб ҳуҷҷат танировкаш 5 моҳи дига. светам свети созай свети хадавой аст ами светиш сечка да танировкаш мекунем биад вазеф мешавад. хуб 4 баллонш ҳолатиш меёна. салонш ҳак мегирам салоншам як тамошо кунем. хуб автомат 4 дараш электропакет ана асер дора кондиционераш ях. ага хафо бинен 70,000 сомонӣ нархаш. харидори конкрет набоша бо ягон чи муомила мешавад. асастани мошин хуб номери телефон табу бародар 406 60 марамат ин як кемри дии дига бародарҷоно свети сияҳ хати. ин шабиёмаш дуванимай шамакай ами некрӯз шонай некрӯз берӯз ами чанд мошин доран амҷа лекин нархҳои дастрас хатиай. ӯзиам маҷбур шахс шума навор мегирам тамошо кунем касои да мақбул мешавад. бинем иш номер номер ҳамаи чи дора. 4 баллони нав ина салонош лук дора. дарош маҳкама чи эра дарош маҳкама ё